раҳнамоӣ хоҳад кард дар бозии имрӯза. хоб дӯстони азиз, агар мо ба ҳайти дастаҳо биёд, Бенҷамин Ампонса, Меҳрубон Каримов ва довариш Тамназаров. мисоли хеле баланд ба ҷои Магоф, фурсат барои дастаи Вахш, зарба, аммо Афғонистон баргузор хоҳад кард. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Вахш ва чӣ гуна фурсат буд, аммо Нуриддин Амроқулов аз 1 метр партоби баланди Ҷамшед Махсумов, фурсат барои дастаи Равшан ва гол! Меҳрубон Каримов имконияти бисёр хуб овард. инҷо ҳоло як вазъияти хавфнок ва чӣ ишора мешавад инҷо? Маго андаке нодуруст буд, вале ба бозингари тими Вахш расид. Хайлоев инҷо Муродали Ақназаров тӯбро аз даст дод. ҳамлаи навбати бозингарони мизбон, зарбаи Нуриддин Амроқулов. ҳамаи бозингарони дастаи Вахш ба хати ҳамла рафтанд. Ҳусейниддин Маҳмадалӣ тӯбози дастаи Равшан, аммо зарбаро нафари дигар иҷро мекунад ва чӣ гуна бозӣ фикр мекунам ба анҷом мерасад. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем. Ҷамшед Махсумов, гузариши ӯ ва ин ҳолатро доварун назора мекунанд. Паси бисёр хуби ӯ ва гол ҳисоб карда мешавад. дӯстони азиз, 2-0. 2-0 футболбозони дастаи Равшан пешсаф шуданд. кашф мекунад ҳамон вазъиятро. ҳисоб 2-0. таваҷҷӯҳ кунед, бале. инҷо аз замони иҷрои паси Ҷамшед Махсумов ҳоло хат кашида мешавад ва маълум шуд ки бозингари дастаи Вахш андаке дарун. бори дигар мутаваҷҷӯҳ мешавем. паси бисёр олӣ Ҷамшед Махсумов, хеле олӣ. 2-0 дар сафар муқобили Вахш. Равшан ҳоло пешсаф мешавад. қубат дарак медиҳад. гӯлҳои задаи Меҳрубон Каримов ва Руслан Хайлоев пирӯзии арзишманди Равшанро дар муқобили Вахш ба даст меоварад. ҳоло он ки